шабоҳанг дар телевизиони Хатлон. шоматон бахайр бошад бинандаҳои азизи телевизиони Хатлон. мо рости бисёр кор накардем, вале бисёр фикр кардем ки ин навбат бояд мо даъват намоем нафареро ки фарқкунанда бошад ва нафареро ки воқеан аз ҳунар истеъдод фарқ кунад. ин гуна ҳам шуд. мо ин навбат дар барномаи шабоҳанг нафареро даъват намудем ки ҳам навозанда, ҳам сароянда ва ҳам ба танзими овоз ва ба танзими суруд машғул аст. واقعا بسیار تعریف نمیکنم. شناس میشیم. رستم فایز مهمانی برنامه امشبی ما هستن و من بسیار تشکر میگم که شما دعوت ما را کرد و اشتراک کردید. سلامت باشید. اولو سلام و درودی خودم رو با تمام مردمی شریفی تاجیکستان میرسونم و با اون نفران، با اون استادان، با اون صنعتکاران، با اون هنرمندانی که айни ҳол дар тинҷӯи оромии ватани азизамон дар талотуби ҳунару ҷустуҷӯи сурудҳои нав, оҳангҳои нав аст. саломи худамро ба тамоми онҳо мерасонам ва фикр мекунам ки худамро дар паҳлӯи ҳеҷ гоҳ худамро танҳо ҳис намекунам. ҳис мекунам ки ҳама вақт дар паҳлӯи ҳунармандонам хел дар ҷустуҷӯи ҳунар ҳастаму истеъдод. фикр мекунам бинандагони азиз арҷманд ки ин шом низ чеҳраи барномаи мо бо як армуғони ҷадид шояд омада бошад. албатта. шабоҳанг дар телевизиони Хатлон. ин оҳанг оҳанги худам мебошад, чунки ин барои наврӯзӣ тайёрӣ дидан мо ин оҳангро дар наврӯзӣ бо таври композиторӣ ба забони чӣ гӯем нусхӣ гӯем аранҷировка бо аранҷировка навохтем. бисёр оҳанги хуб, бисёр мардум назд қабул кард ва ин оҳангро дар туи маъракаҳоям менавозем. боз омада таклиф мекунанд ки ҳамин оҳангро як бора бо дубора як ҳамин оҳангро навохта мо рақсу бозӣ кунем. шояд номе гузоштаед ба ин оҳанг? бале, аслан ин оҳанг дар айёми наврӯз ки буд, мо ин оҳангро оҳанги навои наврӯз ном кардем, чунки дар айёми наврӯз ин оҳанг тавлид шуд ва ном дорад навои наврӯз. аввалин лаҳзае ки шумо бас интихоб намудед навозандагиро ба шумо илҳом пайдо кардед ки бояд навозанда шавед, аз он лаҳза мегӯед чӣ гуна буданд? бале, ман худ дар оилаи санъаткор таваллуд шудам. аз хурдӣ орзу доштам оинаи нилгун тамошо мекардам ва радио бисёр гӯш мекардам. ман ҳар вақте ки ба оинаи нилгун медидам устодонро ки дар телевизионҳо баромад мекарданд ё ки дар радио мешунидам, бисёр маро завқ ҳам хел ҷӯш мезад ки ман
ҳам навозанда ва ҳам сароянда шавам. Бисёр илҳом аз кӯдакӣ буда, аз хурдӣ орзу доштам ки навозанда ва сарояндаи беҳтарин шавам. тавре ки мо дида истодем, шумо бо асбоби дутор низ омадаед, асбоби бисёр халқӣ. Чӣ гуна меҳри дуторнавозӣ дар дили шумо ҷӯш зад? Ба иловаи он ки шумо маҳз хиҷагни скрипкаро масалан мегирифтед, менавохтед. дар урфият мегӯянд ки ба як мард 40 ҳунар кам аст ва ман на аз уҳдаи навохтани асбоби риҷак ва думра мебароям. Ман бисёр асбобҳои халқиро бисёр менавозам. мо акнун пур менамоем дар ҷои оҳанге ки ваъда дода буданд Рустами Файз, як оҳанги дигареро аз ҷониби Рустами Файз бо навои дутор. Агар омода бошанд ва агар бихоҳанд. Албатта. Марҳамат. навохтани дутор низ аз ҷониби чеҳраи баромаи Рустами Файз бисёр олӣ буд ва бисёр ширин буд. Ва ба андешаи шумо тафовути навохтани анамин асбоби дутор нисбат ба асбоби хиҷагани скрипка чӣ тафовут доранд дар навохтан? Баъзеҳо мегӯянд ки хиҷагани скрипка мушкил аст навохтанаш. Албатта аввал одам бояд дар дил шавқ дошта бошад, чунки асбоби скрипка ва асбоби думра ин асбобҳои бепарда мебошанд. Бисёр навохтани инҳо мушкил аст, чунки инро бо дилу ва бо слухи бақувват бояд инъикос шавад ва инро навозӣ, барое ки ин асбобҳо парда надорад. Инро аслан бо ҳамин бо навои дил менавозида. Шабоҳанг дар телевизиони Хатлон. бинандаҳои азизу арҷуманд, мо идома медиҳем барномаи худро ва тавре ки мо гуфтем, чеҳраи барномаи мо сароянда низ ҳастанд, яъне султони зиёд низ доранд ва ин илҳом аз куҷо пайдо шуд? Сарояндае ки ягон намуди асбобро аз уҳдааш, аз навохтанаш намебарояд, он сароянда бояд нагӯяд ки ман овозхон ҳастам ва ман сароянда ҳастам. Чунки мисол бе навохтани ягон асбоб, бе ягон навохтани ягон намуди мусиқӣ бисёр ноҷуриҳо пайдо мешаваду албатта ки бояд ҳар як сароянда махсус асбоби мисол навохта тавонад ки
гуфта тавонад ки ман сароянда ҳастаму ман навозанда. ташаккур. бори масалан ягон оҳанги шумо таҳия карда будед ки масалан навозишҳояш бо навозишҳои худиш мебошад? албатта. кадом оҳанг? ҳамин чанд суруде ки ман дорам, ин оҳангашам худам мемонам ва фақат танзими мусиқӣ аранҷировка мешавад ва налажени меган навозишҳои мисол асбобҳои халқиашро худам менавозам. мо акнун суҳбат мекунем атрофи суруди шаббиёӣ ки ман фикр мекунам бисёр шуниданӣ аст ва биёед мо қисса мекунем атрофи ин суруд ки чӣ гуна таърих дорад, чӣ гуна тавлид шуда бошад. албатта ин суруд ними шаб суруди падарам мебошад, чунки падарам дар давраи айёми ҷавонӣ ин сурудро мехондааст. ин суруд бисёр суруди таърихӣ аст. ин суруд бисёр садо медиҳад ва ман ба хулосае омадам, гуфтам ки падар, ман ҳамин сурудро бояд бихонам ва ин сурудро гирифта мо як-ду ҷояшро камтар тағйир додем. ҳамроҳи устодон, ҳамроҳи дӯстон камтар сурудро илова кардему тағйир додем, дигаргун кардем ва ин суруд тавлид шуд, беҳтарин суруд шуд. беҳтарин. чӣ мешавад ки ҳамин суруди беҳтаринро пораашро ба бинандаҳои мо бисароед? албатта. накники шав биёӣ, нимними шав биёӣ, накники шав биёӣ, нимними шав биёӣ, накники шав биёӣ, нимними шав биёӣ, дарди лаламҳо дорам, оғами бисёр дорам, накники шав биёӣ. накники шав биёӣ, нимними шав биёӣ, дарди лаламҳо дорам, оғами бисёр дорам, накники шав биёӣ. накники шав биёӣ. بدت باشم تکیه به بدت باشم، دستمانه به دستانی سفیدت باشم. بدت باشم تکیه به بدت باشم، دستمانه به دستانی سفیدت باشم. دستمانه به دستانی سفید میزبد، یک شب بری روی چو سیبت باشم. دستمانه به دستانی سفید میزبد، یک شب بری روی چو سیبت باشم. یک شب بری روی چو سیبت باشم. шабоҳанг дар телевизиони хатлон. тавре ки мо огаҳӣ дорем, шумо роҳбари як ансамблро низ бар уҳда доред. чӣ бошад ки аз фаъолияти ин ансамбл бигӯед? албатта айни ҳол ман якчанд вақт мешавад ки роҳбари ансамбли тарона ва рақси илҳоми ноҳияи ҷалолиддини балхӣ мебошам, чунки тури 10 сол мешавад ман дар ҷалолиддини балхӣ ҳам зодгоҳам аст ва ҳам дар он ҷо кор ва фаъолият мекунам. бисёр ҳамкорои ҳамкасбони беҳтарин дорам ва пирони кор дар он ҷо апай Шарофат Ғуломова ва Шералӣ Давлатов, Саъди Исоев раиси мо мебошад, бисёр дастгирӣ мекунад ва бисёр кор беҳтарин аст. ташаккур. акнун таманоти шумо ба бинандаҳои азизи телевизиони хатлон? албатта дӯст медорам мардуми хатлонро, мардуми тоҷикистонро. таманно мекунам ки ҳама вақт санъаткорон дар хизмати мардуми бузурги шарифи тоҷикистон бошанд
ва ҳама вақт орзуи онро дорам ки тоҷикистони соҳиби истиқлоли мо ҳама вақт тинҷи амонӣ сулҳу салоҳ пойдор бошад ва кафтари пурболу пари мо ҳама вақт дар болои сари мардуми тоҷикистон парафшон бошад. мо бошем шуморо барои ташрифатон дар барнома бисёр ташаккур мегӯем. Бисёр хушҳолем аз омаданатон ва бинандаҳои назди арҷуманд бори дигар ёдорас мешавам ки дар суҳбати шомгоҳӣ мо ҳузур доштанд сароянда ва навозанда Рустами Файз ва дар анҷоми барнома ба шумо шодию рӯзгор ва саодати бешуморро таманно мекунам ва бо як оҳанги дигари Рустами Файз ки бо дутор менавозанд барномаро ҳусни анҷом мебахшем. Хайр. шабоҳанг дар телевизиони хатлон.